9 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии арабии миср аз осорхонаи миллии тамаддуни миср боздид ба амал оварданд. осорхонаи миллии тамаддуни миср дар шаҳраки фустати шаҳри қоҳира дар масоҳати 13 гектар ҷойгир буда дорои 50 000 нигораҳо мебошад. осорхона дар баробари ба маърази тамошо гузоштани дастовардҳои миср дар бахшҳои гуногуни зиндагӣ аз ибтидои таърих то замони муосир ва аз марҳилаҳои рушди тамаддуни миср нақл мекунанд. корҳои таъсиси осорхонаи миллии тамаддуни миср бо иқдоми юнеско дар доираи ташаббуси байналмилалӣ ҷиҳати таъсиси осорхонаи миллии тамаддун ва осорхонаи нуба дар Асвон пас аз ковишҳои бостоншиносӣ соли 2000 оғоз ёфта сохтмони бино соли 2021 ба итмом расид. маросими ифтитоҳ бо чорабинии муҳташами байналмилалии паради мумиёҳо баргузор гардид. нигораҳои осорхона дар 9 толор аз ҷумла як намоишгоҳи асосии доимӣ оид ба муҳимтарин дастовардҳои тамаддуни миср бо 6 намоишгоҳи мавзӯӣ аз қабили субҳи тамаддун, дарёи Нил, навиштаҷот, давлат ва ҷомеа, фарҳанг, эътиқод ва ғояҳо ва намоишгоҳи мумиҳои подшоҳӣ ҷойгир шудааст. осорхона дорои маконҳои калони муваққатии намоишӣ, толор ва маркази таълим ва тадқиқот, инчунин намоишгоҳи марбут ба рушди шаҳри Қоҳираи нав мебошад. он ҳамчун макони баргузории чорабиниҳои гуногун аз ҷумла намоиши филмҳо, конфронсҳо ва чорабиниҳои фарҳангӣ хизмат мекунад. дар толори асосии намоишгоҳи осорхона як қатор осори таърихӣ мавҷуд аст ки дар бораи тамаддуни миср аз давраҳои фиръавнӣ, юнонӣ, румӣ, қибтӣ, исломӣ ва давраи муосир ба тамошобин тасаввуроти васеъ медиҳанд. толори мумиёҳо меҳмононро бо фазои водии подшоҳон ошно месозад. дар толор 20 мумиҳои подшоҳон аз ҷумла 18 подшоҳ ва 2 малика аз сулолаҳои 17 то 20 иборат аст. муҳимтарини ин мумиҳо мумии шоҳ Секенен Ратао, шоҳ Тутмоси III, малика Хатшепсут, шоҳ Рамзес II ва шоҳ Рамзес III мебошанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон баъди боздид аз осорхонаи миллии тамаддуни миср дар китоби меҳмонони фахрӣ бо орзуву таманниёти нек ҷиҳати рушду пешрафти кишвари дӯсти ҷумҳурии арабии миср соядаст гузоштанд.